2 апрел дар доираи сафари корӣ дар вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Хуҷанд киштии рамзӣ тарабхонаи Темурмаликро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. тарабхона аз 2 ошёна ва таҳхона иборат буда дар соҳили дарёи Сир ва шафати боғи Камоли Хуҷандӣ сохта шудааст, ки ҷойи хеле хуби сайру сайёҳати сокинону меҳмонони шаҳри Хуҷанд мебошад. дар таҳхонаи он қаҳвахона бо 100 ҷой, дар ошёнаи якум тарабхона бо 200 ҷой нишаст ва дар ошёнаи сеюм майдончаи тобистона сохта шудааст. масоҳати умумии тарабхона 631 метри мураббаъро ташкил медиҳад. дар вақти сохтмон 150 нафар сокинони маҳаллӣ ва баъди мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтан 50 кас соҳиби кори доимӣ ва маоши хуб шуданд. тарабхона аз ҷониби соҳибкори ватанӣ роҳбари ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Абдурашид Абдурасул Раҷабов сохта шуда ба хотири гиромидошти фарзанди фарзонаи миллат номи қаҳрамони халқи тоҷик Темурмаликро гирифтааст. тарҳи тарабхона намуди киштиро дошта, лоиҳаи меъмории он аз тарафи ширкати Суғд Шаҳрофар омода шудааст. акнун сокинони меҳмонони шаҳри Хуҷанд метавонанд аз шароити имкониятҳои тарабхонаи нав дар соҳили дарёи Сир барои фароғати хеш истифода баранд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъди шиносоӣ бо шароити кору хизматрасонӣ дар тарабхонаи ғайриоддӣ ба соҳибкорон барои дастгирии сиёсати бунёдкоронаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори сипос карда, онҳоро барои идомаи тадбирҳои созанда баҳри шукуфоии сарзамини аҷдодӣ ҳидоят намуданд. бо ҳамин сафари кории сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Бӯстон, Гулистон, Бобоҷон Ғафуров ва Спитамени вилояти Суғд, ки аз 30 март то 2 апрели соли 2019 идома дошт, ба анҷом расид. нимаи дуюми рӯзи 2 апрел президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз вилояти Суғд ба шаҳри Душанбе баргашт.